дар шаҳри Турсунзода низ тантанаҳои ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ бо ба истифода додани як қатор иншооти гуногуни ҷашнӣ оғоз гардида, дар майдони ба номи Исмоили Сомонӣ бо иштироки меҳмонону сокинони шаҳр шоми ҷашнии пуршукӯҳ доир карда шуд. Истиқлолият тоҷикистонро бо ҷаҳон ва ҷаҳонро бо Тоҷикистон пайванди ногусастанӣ ва ҳамешагӣ бахшидааст. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва заҳмату талошҳои содиқонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо тавонистем ватани худро ба оламиён муаррифӣ намоем ва ба сӯи фардои дурахшон гомҳои устувор гузошта истодаем. Рушду пешрафти соҳаҳои мухталиф, ободониву созандагӣ маҳз бо шарофати истиқлолият ва тинҷиву осоиштагӣ ба миён омадааст. Зимни баромади тантанавӣ қайд карда шуд ки ҳоло дар шаҳри Турсунзода барномаи рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳр барои солҳои 2020-2025 мавриди амал қарор дорад ки аз 539 лоиҳа иборат буда 1 миллиарду 139 миллион сомониро ташкил медиҳад. Ҳадафи асосии барнома таъмини рушди устувори иҷтимоию иқтисодии шаҳр буда масъалаҳои саноат, кишоварзӣ, меъморӣ ва сохтмон, бахши иқтисодӣ, соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳангу фароғат, сайёҳӣ, хоҷагии манзилию коммуналӣ, таъмини оби нӯшокӣ, роҳу нақлиёт, таъмини барқ ва ҳифзи муҳити зистро фарогир ва дар ин замина баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум буда татбиқи он давра ба давра амалӣ гардида истодааст. Раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот низ бо маром идома дошта, сокинон барои пешрафти сатҳу сифати зиндагии худ саҳмгузорӣ менамоянд. Даврони соҳибистиқлолӣ барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. Истиқлолияти давлатӣ омили баландбардоштани мақоми забони давлатӣ, рушди фарҳанг ва эҳёи суннату анъанаҳои миллӣ гардид. Забони тоҷикӣ дар баробари дигар забонҳои олам аз минбари Созмони Милали Муттаҳид садо дода, санъати миллии шашмақом ва фалак мақоми давлатӣ гирифта, ҷашни миллии Наврӯз мақоми иди байналмилалиро сазовор шуд. Дар даврони соҳибистиқлолии кишвар садҳо иншоотҳои фарҳангӣ, бахусус осорхонаи китобхонаҳои миллӣ, мактабҳои санъат, коқҳои боҳашамат, маҷмӯаҳои меъморӣ, боғу гулгаштҳо ва мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ бунёд гаштанд, ки дар баланд бардоштани сатҳи фарҳангу маънавиёт ва ҷаҳонбинии сокинони кишвар мусоидат менамояд. Дар идома баҳри болидарӯҳии сокинони шаҳр бо иштироки ҳунармандони шуъбаи фарҳанг ва хонандагону донишҷӯён барномаи театрӣ кунонидашуда манзури ҳозирин гардонида шуд, ки дастоварду комёбиҳои замони соҳибистиқлолӣ сулҳу оромӣ, ободиву осоиштагӣ ва ваҳдату ягонагии сартосариро таҷассум мекард.